ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. соҳиби истиқлолии кишвар барои мардуми шарафманди Тоҷикистон рӯйдоди муҳими таърихӣ ва дастоварди бузург аст. Дар ин замина барои зиндагии шоиста тамоми имкониятҳо фароҳам шуда, мардум барои амалинамоии ҳадафҳои созандагию бунёдкорӣ гомҳои устувор мениҳанд. истиқлолият арзишест ки ба ормони ҳазорсолаи миллати мо табдил ёфта буд ва гаштҳои таърихии солҳои 90 ин имкониятро барои миллати тамаддунофари тоҷикон фароҳам сохт. Аммо имтиҳонҳои баъдина ҳам ҳазор санҷишҳои дигар пешорӯ овард ки қариб ин ормони миллиро ба коми нестӣ мекашид. Вале фитрати волои азалӣ ки боло гирифту мардум пешвои худро ёфт, аз ин варта ҳам мо наҷот ёфтем ва расидан ба ваҳдати миллӣ истиқлолияти Тоҷикистонро ҳифзу нигоҳ дошт. Бо шарофати ин неъмати бузург имрӯз Тоҷикистон на танҳо дар роҳи амалисозии ормонҳои миллӣ ба пеш гом ниҳода истодааст, балки tashabbuskorу пиёдасозандаи тадбирҳоест ки муҳимияти умумии башарӣ дорад. истиқлолият ба рамзи озодӣ, соҳибдавлатӣ ва ватандории мардуми мутамаддини тоҷик табдил ёфтааст. зери ливои мустақилияти миллӣ мардуми мо зери лаб шиёри Тоҷикистон ба пеш ба сӯи ояндаи дурахшону аз ин ҳам бештар рушд ёфта раҳсипоранд. даврони истиқлолият барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард ки роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. ин дастоварди муқаддас барои халқи Тоҷикистон, ватану ватандорӣ, давлатсозию давлатдории мустақил, кору пайкориҳои пайгиронаи созандагӣ, азму талошҳои фидокоронаи расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонда, меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшид ва дар як вақт ҳаёти озодонаи ҳар фард ва олитарин дараҷаи бахту саодати воқеии миллатро таъмин намуд. истиқлолият рамзи барҷастаи пойдории давлат, бақои симои миллат, рамзи асолату ҳуввият, ормонҳои таърихӣ, шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани кишвари соҳибистиқлоли Тоҷикистон мебошад. моро зарур аст ки ба қадри ин ҳама неъмат расему барои боз ҳам рушд ва пешрафти давлати азизамон Тоҷикистони соҳибистиқлол талош намоем. дар шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон тадбирҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҳавсалаи тоза идома дорад. То ба имрӯз аз бандҳои тарҳрезишуда ба ин муносибат аксари иншоот мавриди истифода қарор гирифта, бунёди дигар сохтмонҳо дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор доранд. шарҳи Моҳираи Тоир. дар асоси нақша чорабиниҳо бахшида ба истиқболи арзанда аз 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди бинои нави чорошонаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 6 ба номи Носири Хисрави шаҳри Хоруғ идома дорад. бинои муассиса барои таҳсили 430 нафар хонанда пешбинӣ гардида, дар он дар баробари синфхонаву лабораторияҳо инчунин толори маҷлис, толори варзишӣ бунёд мегардад. корҳои бунёдӣ дар ин иншоот тирамоҳи соли 2023 оғоз гардида, сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шариф-6 тавонистанд корҳои муайянеро, хосатан хишчинӣ ва бетонрезиро дар ошёнаи якум ба анҷом расонда, корҳои марбута дар ошёнаи дуввум идома доранд. масъулияи сохтмонӣ аз қабили оҳаду хишт ва семент аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе оварда мешавад. имрӯз 25 нафар сохтмончӣ аз шаҳри Хоруғ, ноҳияҳои Шӯғнону Рошқала ҷиҳати пешбурди босифати корҳо саҳми муносиб мегузоранд. мутобиқи иттилои сардори сохтмон музди меҳнат аз рӯи иҷрои кор пардохт карда шуда, дар як моҳ аз 3 то 5 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. корҳои сохтмонӣ новобаста аз боришоти рӯзҳои охир қатъ нагардида, бо истифода аз шароити муносиби боду ҳаво бозам вусъат хоҳанд ёфт. аз сифати корҳои сохтмонӣ назорати ҷиддӣ бурда шуда, ҷиҳати сари вақт ва муносиб ба талаботи замони имрӯза анҷом додани корҳо тадбирҳои судманд роҳандозӣ мегардад. бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави муассисаи таълимӣ, шароити таълиму тадрис бозам беҳтар гардида, як қисмати шаҳри Хоруғ ҷилои дигар хоҳад гирифт. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, шаҳри Хоруғ, ахбор. дар шаҳри Панҷакент корҳои бунёдгарӣ шеваи дигар дорад. сокинон аз дастгириҳои давлату ҳукумати кишвар рӯҳу илҳоми тоза гирифта барои ободии як гӯшаи диёр саҳми худро мегузоранд. яъне беш аз 1000 иншооти бунёду сохташаванда дар Панҷакент ба муносибати ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ аксаран бо саҳми соҳибкорон ва шахсони саховатпеша бунёд мегарданд. Далери Бозор ва Зарҳуни Неъматулло дар ин хусус иттилои бештар доранд.
در شهر پنجکین کارهای سازندگی و بنیادکاری بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی و همین گونه اجرای دستور و سپارش‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت مکمل نمودن اینفراستراکچور دهات و به این وسیله بلند برداشتن سطح خدمت‌رسانی به اهالی با مرام رفته ایستاده است. اگر تا امروز از انشاءات به نقشه گرفته شده 656 تا آن ساخته به استفاده داده شده باشند، امروز در زیاده از 100 انشاءات دیگر کارهای ساختمانی با مرام رفته ایستادند و در روزهای نزدیک چند انشاءات دیگر برای به استفاده دادن آماده میشوند. در این روند در دهه باغچه جماعت دهات شین ساختمانی بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 115 برای 800 خواننده با مرام رفته ایستاده است. بینای مذکور طبق لایحه از 2 آشیانه و 16 سیمخانه عبارت بوده با طرح و نمای زیبا ساخته می شود. در بینای اساسی آن کارهای ساختمانی در حال انجامیابی است و بیناکاران شرکت ساختمانی سوسه با کارهای به ترتیب آوردن صحن بنا، میدانچه ورزشی و اندازه دیوارهای بیرون مشغول هستند. در گوشه دیگر باشد ساختمانچیان بنیاد بینای یاریرسان را ادامه دادن نیت دارند که مکتب مذکور را در مهلت معین گردیده به سطح و صفت بلند به استفاده دهند. در دهه خوشدره نیز بیناکاران این شرکت به بنیاد بینای بخش مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 115 مشغول هستند. این مؤسسه با مبلغ گذاری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکین ساخته شده. در اینجا حالا برداشتن زیربنای آن ادامه دارد و با انجام ساختمان 480 نفر فرزندان ساکنان این دهه نوبنیاد در 12 سیمخانه برهوا در 2 بست تحصیل میکنند. در شهر پنجکین با مقصد تامین اجرای دستور سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با بنیاد کارخانه‌های نوی صنعتی نیز دقت مخصوص داده می شود. این است که با دستگیری مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکین در ساحل دریای زرافشان در حدود جماعت دهات سوجینه اولین کارگاه استحصال شیفر بنیاد می شود. کارگاه استحصال شیفر و کارکرد سنگ و شغل از جانب صاحبکار بهادر نعمت‌الله بنیاد شده. هدف آن تامین بازار داخلی با محصولات وطنی ارزیابی کرده می شود، زیرا طلبات اهالی به این محصولات ساختمانی زیاد می باشد. گفته شد که تجهیزات ضروری از شرکت‌های مشهور خارجی خریداری و به کشور وارد گردیده برای وصل و نصب آماده کرده می شوند. مؤسسان کارگاه با آموزش بازار در آینده همچنین استحصال کردن تونوکه و بمب‌پوش‌های زمانوی را نیز در نظر دارند. دلیر بازار، زرهون نعمت‌الله، شهر پنجکین. اخبار. عملیشوی هدف‌ها در سمت تأمین امنیت عضوقواری کشور. اگر سال 2017 به جمهوری تاجیکستان 44,000 تن گوشت پرنده وارد شده باشد، این نشان داد در سال 2022 به 2,000 تن برابر شده است. یعنی این به آن معناست که واردات این نوع محصولات به کشور ما به مراتب کاهش یافته است. این همه در زمینه امتیازهای حکومت جمهوری تاجیکستان برای استحصال این نوع محصولات است. همین دستگیری‌ها باعث شد که طلبات بازار استعمالی با گوشت و تخم استحصال خودی قانع گردانیده شود. نوروز شاه عزیزالله گزارش می‌دهد. گوشت را به 2 رنگ سرخ و سفید جدا می‌کنند. گوشت سرخ اساساً از چاروا است که با خلسترین زیاد می‌تواند به سلامتی انسان تاثیر رساند. گوشت سفید یعنی از مرغ و ماهی به سلامتی انسان بی‌ضرر گفته می‌شود. با نظرداشت همین طبیبان امروز در دنیا به خاطر تامین سالمی اساساً استعمال گوشت مرغ و ماهی را توصیه می‌دهند. زیرا این راه یگانه کم وارد شدن خلسترین به ارگانیسم عنوان می‌گردد. در جمهوری تاجیکستان زیر توجه حکومت کشور از سال 2018 این جانب افزایش استحصال گوشت سفید تامین شد و امروز دسترس‌کنی گوشت پرنده از جهت اقتصادی برای خریدار مفید است. سال 2018 در جمهوری تاجیکستان 7,001,000 تن گوشت پرنده استحصال شده بود. در سال 2024 باشد 47,003,000 تن گوشت پرنده تولید شده است که نسبت به سال 2018 42,000 تن زیاد می باشد. از ماه مارت سال 2018 به سمت پرنده پروری در جمهوری تاجیکستان امتیازهای دولتی داده شد. دوام 6 سال تطبیق امتیازها و دستگیری فعالیت صاحبکاری در این سمت به جلب بیشتری سرمایه به ساحه کشاورزی و تامین بازار استعمالی با محصولات با صفت وطنی مساعدت نمود. گوشت پرنده پروری در تمام دنیا بیشتر و بیشتر شده ایستاده است. از این لحاظ ما قناعتمند هستیم که پرزیدنت مملکت ما، حکومت ما نیز این ساحه را یک دستگیری میکنند، اهمیت خاصه میدهند. در این ساحه 3 برنامه دولتی قبول کرده شده است. کارخانه‌های پرنده پروری با مدت 6 سال از پرداخت و اندازهای اساسی آزاد کرده شد. در نتیجه
شماره کارخانه‌های پرنده پروری 3 مراتب زیاد شد. سرشمار پرنده باشد زیاد از 2 مراتب زیاد شد. استحصال تخم قریب 4 مراتب، استحصال گوشت باشد، گوشت پرنده باشد با 6 مراتب زیاد شد. امروز اساس فعالیت ثمره بخش کارخانه‌های پرنده پروری با تطبیق امتیازهای اندازی و گمرکی و استفاده تکنولوژی معاصری که در یک وقت چند عمل را به طور خودکار اجرا می‌نماید مربوط دانسته می‌شود. ҳавасмандгардонии соҳибкорон имкониятҳои истеҳсолиро ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ гардонида аст. тавассути ҳамин дастгоҳе ки шумо дар наво мебинед тавассути ҳамин мурхонаи мо идора карда мешавад. кай хӯроки обро ба парранда медиҳем тавассути ҳамин идора карда мешавад. дар ин ҷо нишон медиҳад ки баъди 2-3 рӯз баъд мурғ омода мешавад ва мо онро ба бозор пешниҳод менамоем. тавре аз таҳлилҳо бармеояд давоми 6 соли охир паррандапарварӣ ҳамчун самти афзалиятнок рушд ёфта ба коҳишёбии воридоти гӯшту тухми парранда аз хориҷи кишвар мусоидат намуд. аз ҷониби дигар маҳз татбиқи имтиёзҳо ба таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти босифати истеҳсоли худӣ сабаб шудааст. соли 2018 бо дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ба соҳаҳои чорводорӣ, паррандапарварӣ ва занбури асалпарварӣ имтиёзҳои андозӣ ва гумрукӣ дода шуд. бо истифода аз ин имтиёзҳо аз соли 2018 инҷониб агар дар соли 2018 шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ дар кишвар 109 адад бошад, дар соли 2025 аллакай ин шумора ба 228 адад расидааст ки 119 адад корхонаи паррандапарварӣ зиёд аст. мувофиқи маълумот агар соли 2017 ба ҷумҳурӣ 44,4 ҳазор тонна гӯшти парранда ворид шуда бошад, дар соли 2022 ҳамагӣ 2,2 ҳазор тонна ворид шудааст. тоҷикистон давоми 6 соли татбиқи имтиёзҳо имкон пайдо намуд ки дар баробари қонеъ гардонидани талаботи бозори истеъмолӣ бо ин намуди маҳсулот ҳамзамон содироти гӯшту тухми паррандаро ба дигар давлатҳо ба роҳ монад. муҳимтар аз ҳама аҳолии кишвар бо маҳсулоти парҳезӣ дорои сифати баланди истеҳсоли худӣ таъмин шудааст. технология барои забхонаи баҳори пурфайз аз аврупо оварда шуда дар як шабонарӯз 20 000 паррандаро қабул менамояд. гӯшти мурғе ки бароварда мешавад ба талаботҳои стандартӣ ҷавобгӯ аст. ҳоло дар тоҷикистон 100 корхона ба истеҳсоли тухм, 108 корхона ба истеҳсоли гӯшти парранда, 8 корхона ба тавлиди тухму гӯшт ва 6 корхона ба истеҳсоли тухми инкубатсионӣ чуҷаи якрӯза машғул аст. агар дар соли 2018 дар ҷумҳурии тоҷикистон 450 миллион дона тухм истеҳсол шуда бошад, дар соли 2024 1 миллиарду 265 миллион дона тухм истеҳсол шудааст. яъне дар соли 2024 нисбат ба соли 2018 истеҳсоли тухм дар тоҷикистон 815 миллион дона зиёд шудааст. маҳз пешниҳоди имтиёзҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар ва дастгирии фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ барои мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ истеҳсол кардани маҳсулот, фарогирии шумораи ҳарчи бештари шаҳрвандон ба ҷойи кор ва кам намудани вобастагии бозори истеъмолӣ аз воридот мусоидат намудааст. масалан, нисбат ба соли 2018 дар самти паррандапарварӣ шумораи кормандон бештар аз 6000 нафар зиёд шуда ба 7890 нафар расидааст. аз ҷумла ҳоло дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди баҳори пурфайз наздики 50 нафар фаъолият дорад. ман дар ин корхона 2 сол мешавад ки кор мекунам, маошро сари вақт мегирам, кӯшиш менамоем ки паррандаро хуб парвариш намоем. дар шароите ки вобастагии бозори истеъмолиро бояд аз воридот кам намуд ва аз ҷониби табибон истеъмоли гӯшти сафед, аз ҷумла гӯшти мурғ бештар тавсия дода мешавад, дастгирӣ ва таъсиси корхонаҳои истеҳсоли хӯроки парранда, зиёд кардани шумораи хоҷагиҳо, афзоиши истеҳсоли тухму гӯшти парранда зарур дониста мешавад. бо назардошти зиёдшавии аҳолӣ дар оянда мо истеҳсоли тухмро 1,6 маротиба, истеҳсоли гӯштро бояд ба 4 маротиба зиёд намоем. барои ин ба мо лозим аст ки албатта бо дастгирии имтиёзоти давлатӣ шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ, истеҳсоли хӯроки паррандаро бештар кунем. махсусан дар вилояти хатлон, ноҳияи тоби ҷумҳурии Бадахшон корхонаҳои зотпарвариро оид ба дигар намудҳои парранда мо ташкил намоем. танҳо давоми 6 соли дастгирии роҳбари давлат нисбат ба фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ ва татбиқи имтиёзҳо ба рушди дучанди паррандапарварӣ мусоидат намудааст.
пешрафти минбаъдаи ин самти сердаромад муҳимтарин омили таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти истеҳсоли худии босифат, афзоиши имкониятҳои содиротӣ, фарогирии шумори ҳарчи бештари шаҳрвандон ба ҷойкор ва рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ баҳогузорӣ мегардад. наврусоҳи азизулло, раҷабалӣ маҳмадалӣ, дилшоди хушбахт, ахбор. дар ноҳияи ёвони вилояти хатлон бо ба истифода додани пойгоҳи обкашии рақами 1 10 адад насосҳои обкаш ба фаъолият шурӯъ намуда, ба ин васила ба мушкилоти то ба имрӯз мавҷуда нуқта гузошта шуд. сокинону кишоварзон бо хушнудӣ иброз менамоянд, ки акнун тавассути меҳнати софдилона талош менамоянд, ки дар 1 сол то 3 ҳосил рӯёнанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Маҳмараҷаб Абдуллозода. дар ноҳияи ёвони вилояти хатлон баробари вусъати корҳои созандагӣ ҳамзамон ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ, баҳри беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳо ва таъмини хоҷагидорон бо оби полезӣ низ корҳои муайян гардида анҷом дода мешавад. дар ҳамин замина бо иқдоми масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, пойгоҳи обкашии рақами 1 ноҳия аз таъмири асосӣ бароварда шуда ба фаъолият оғоз намуд. имконоти нав дар самти кишту кори баҳорӣ дар ноҳияи ёвони вилояти хатлон. инак бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда дар ноҳияи ёвон, тамоми насосҳои обкашӣ пурра ба фаъолият корӣ оғоз намуданд. ба иттилои масъулин, ин пойгоҳ, ки дорои 10 адад насосҳои обкашӣ мебошад, ба заминҳои обёришавандаи ноҳия ва як қисмати ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, инчунин ноҳияи Хуросонро бо оби полезӣ таъмин менамояд. акнун бо амалӣ гардидани ин иқдоми натиҷабахш, аҳли заҳмати ноҳияи ёвон бо ҳавасмандии зиёд дар баробари майдонҳои васеъ, ҳамчунин қитъаҳои назди ҳавлигиро низ самаранок истифода мебаранд. айни ҳол дар ноҳияи ёвон 21493 гектар заминҳои обӣ вуҷуд дорад ва аз ҳамаи ноҳияи ёвон ҳам як қисми ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва ҳам заминҳои ноҳияи Хуросон обёрӣ карда мешавад. дар умум қариб ки 40,000 гектар заминҳои обӣ вуҷуд дорад. асос дар ноҳияи ёвон тариқи 11147 гектар заминҳои обӣ тариқи пойгоҳи обкашӣ обёрӣ карда мешавад. 52 адад дастгоҳи обкашӣ вуҷуд дорад, ки аз 630 киловатт то 1600 киловаттро ташкил медиҳад. ба гуфтаи масъулин, қубурҳои баландфишори обпарто, ки қутрашон калон мебошад, барои таъмини заминҳои васеъи муайян гардида бо оби полезӣ басанда мебошад. дар ҳудуди пойгоҳи обкашӣ рақами 1 10 адад дастгоҳи обкашӣ вуҷуд дорад. аз ҳамин 10 адад дастгоҳи обкашӣ бо пуррагӣ таъмир буда, аллакай қисми дастгоҳи обкашӣ ба кор дароварда шуд ва ҳангоми гарм шудани ҳаво ҳозир вақт ҳаста боқимонда дастгоҳи обкаширо мо ба кор медарорем. ба кор андохтани пойгоҳҳо ва шодоб гардонидани майдонҳои васеъи ҳосилхезро сокинон, хусусан кишоварзону хоҷагидорон тӯҳфаи арзишманд дониста, миннатдории худро ба масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ баён доштанд. тазаккур бояд дод, ки ноҳияи ёвон дар баробари ноҳияи саноатӣ буданаш яке аз ноҳияҳои пешқадам дар самти кишоварзӣ дониста мешавад. пахтакорӣ дар ноҳияи ёвон яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ буда, ин мавсим деҳқонону хоҷагидорони ноҳия дар заминҳои муайян гардида кишти пахтаро роҳандозӣ намуда истодаанд. тибқи иттилои масъулини бахши кишоварзии ноҳия, ҳамарӯза наздик ба 500 гектар замин кишт шуда, бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ин раванд вусъат меёбад. деҳқонону механизаторони ноҳия барои саривақт анҷом додани маъракаи кишти пунбадона омодагии ҳамаҷониба дида, тамоми техникаҳои соҳавиро аз таъмир бароварда ба мавсими нави кишт омода намудаанд. маҳз самараи хизмату талошҳои кишоварзони ноҳияи ёвон аст, ки ҳамасола бо кишту парвариш ва агротехникаи босифати заминҳои киштшаванда аз он ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, ноҳияи ёвон, ахбор. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои Минбаъда ошно месозем. саломат бошед.